ассалому алейкум дӯстони азизи ма. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як намуд ширинии болаззат барои шумо пешкаш мекунам. духтаро иҷода дар корай ба ҷои шир об меандозем, барое ки бисквити ба шир мекардам, идав ба об мекунам, барое ки ман як рӯз кардам, ҳамин хел ба об ба мазза шуд, бисквитиш аҷоиб омад. хостам ки шумо дам амира пешкаш кунам. ман ҳамаи рецепта мисол баъзе вақт ҳаст ки сёмка намекунам, ҳамин хел барои худмон тайёр мекунам. дар иҷа 4 дона тухм бо 1/2 пиёла шакар, 300 грамм 1/2 пиёла шакар ҳамхел ба венчик лад мезанем. И дар муҳите ки миксер надорен духтаро мешава ҳамин кор. об не ки кипитока ҳамхел гарме ки нав ҷӯшидагие. ҳамхел ҳалш мекунем я 5 дақиқа ҳамхел бо венчик мекобем. баъд ҳамроҳ мекунем равған, 1 пиёла равғана. И пиёлаи ман майдаи духтаро, пиёлаи калон неста. пеша ки мегум ки равғанша бисёри баъд наандозен. баъд разрхилитил 1 пачкаи 18 грамма разрхилитила ҳамроҳ кардам. баъд орда анами хел 18 қошуқа камкамаки ба элакча аввал гузаронед, баъд ҳамроҳ кунед. ҳатман ба элакча гузаронед ки орд воздушнӣ шавад, тез ҳал шавад. оби кипитока охир ба ҳамроҳ мекунам. иҷада 320 грамм обай, хел як коса камтар метова. И майдаҳакай чизи ҳози ма гирифтаги об. ҳатман як тарозу гирен духтаро, бисёр чизҳоро хато намекунем. баъд вақте ки какао 1 пачкаи 25 граммаро ман ҳамроҳ кардам, кофтам, хамири мо беҳад ғавси сахт шуда буд. баъд камакамаки оба ҳамроҳ карда мекобем, як бора не. анами хел бинен бо як тарз кофтан мегирем, об ҳал мешава, хамири мо баъд маълум меша тунукиш. 18 қошуқ орд мерава, беҳад хуш шурӯъ мешава. и хамир бисквитиш аҷоиб, як хел нозуки ба маза мешава. бо ба шир ҳам мешавад духтарон, лекин чӣ хел ки ба об бисквитиш сабукхӯр мешава, ба шир камтар ҳамо хеле қинхӯр мешава, да хеле бисквитиш вазбин мебиёяд, хеле бисквитиш сабукак мебиёяд. инам қаразница дора, мулоим места бисквитиш. дар ҳарорати 150 ами дараҷа 150 мемонем байни духовкада. хеле вентилятор ягончи гирон намекунам дар ҳами бисквито. дар листи и 31 ба 33 сантиметра листи майдатара. мисол листи духовкаи ма 43 сантиметра дарозиш. бонувони азиз, бисёриҳо мегуфтанд ки курси англисӣ мегӯем, курси русӣ нестай. ина барои шумо бо хоҳиши шумо курси русирам кушоданд. кадоме ки дар дигар давлатҳои дар тоҷикистонай фарқ надорад, берун аз давлатҳои дигар хориҷа ҳастанд, курси англисӣ ва русӣ ҳамаш аста як одам дарс медиҳад, як муаллимаи беҳтарин ки бо тарзи осон шумо тезтар дарк мекунен, айхуд мекунен. духтаро курси англисиам доранд, курси русирам доранд. дар як ҳафта 3 маротиба курс мешавад. ҳамин хел тариқи ватсап, интернет шумо да ёд метиҳанд тамоми нозукиҳош қатӣ. ман худам шахсан фарзанди худам дар ҳамино мехонам. ман аллакай медонам тарзи дарстишуна чӣ хела тез да ёд мегиранд. ҳамин хел як намуд шавқовар мегзаронанд ки фарзандотон ёд мегиранд. ҳатто барои калонсолорам ҳастай ки ҳамин курси русида ёд мегиранд. метонен ки бо ҳамроҳи фарзандотон модарохтонам дарс бихонед. фарзандои калон дошта бошед ва ёра метонанд бихонанд ёд гиранд. забони англисӣ ва русӣ 700 сомонай алоҳида дарс дода мешавад ва бо ҳастай ки курсе ки дар ватсап группа доранд 200 сомон англисӣ ҳастай. тамоми нозукиҳо бо видео карда бо ҳамаш фаҳмондагӣ хоҳен дар личкашон бо нависта мепурсен саволҳои изофагитона. барои ҳамин духтаро муроҷиат кунен. и хеле муаллимаи бо таҷрибаи бо савод камай ҳози айни ҳол шуморо ҳамин хел бо тарзи осон фарзандотона бо шавқ дарс мегзаронанд, ёд мегиранд. тариқи интернет фарзанди худам ёд гирифт. ман барои шумо тавсия медиҳам. номерашонда муроҷиат кунед. ватсап доранд, телеграм доранд. хоҳен занг занен. дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд. муаллимае ки ҳастае ки дар дигар давлат ҳамара ёд гирифтагия бениҳоят саводаш олия барои шумо муаррифӣ мекунам. духтаро тезтар муроҷиат кунед. шуморам дар курсош дохил шавен, ёд гирен, забондонӣ, ҷаҳондонӣ тамоми давлатда дар кор мешавад. ана листи ки ма гуфтам духтаро, и майдатара листи ма. аввал листи ки духовка худаш ай и 10 сантиметр калонтара, 43 сантиметра листи духовкаи
ҳамин ханза. бисёриҳо ҳамин духовкаро то ҳол мепурсанд. бениҳоят духтаро духовкаи нағзе ҳам сифати ҳамин оҳанаш беҳад хубай. вақте ки ягон хел доғ мезанад тезда тозаш меша, ба азили там тоза меша, ба ҳамин хели пастаҳои ба мисли рахша ҳамиё ком медамиёд тез тоза мекунаша. барои ҳамин шумо метавонед ки ҳамин духовка тавсия диҳен. мегӯянд хай камтар қиматай, лекин беҳиматай. ҳамин чизи нағз ҳама вақт ҷои якумда меиста. духтаро дар иҷа ма қаймоқи хонагӣ гирифтагиам 500 грамм ҳамин сливки гирифтам. қаймоқ хонагӣ мегӯм вай сливки духтаро бо ҳамроҳи шакар, 1 пиёла камтар шакар буд, я 7 қошуқ шакар буд духтаро. ба миксер латш задам, холодильник да дуюмбора морозилник да намудам. ҳамин хел гирифта худаш хунук буд. ба миксер лат задам, хеле сахт шуд. ина бисквита хитон бинен духтаро баҳотиен. беҳад бисквит шушру омадаге. иҷа беҳад ҳамин бисквит бисёре ба баракатай. ҳозир ҳам хеле майда бошад, лекин бисквити нағз омадаге. бинед чӣ ҷудо мешава худаш. ина 1 минута ҷудош мекунӣ, тайёр меша. ба ин метавонед шумо трайфл кунед, бисёр чизо пухта мешава. ба ин бисквит пирожник кунед, ислакек мешава. ҳозир ман 2 намуд мекунам. ҳам 1 намуд пирожни мекунам, дарунашда олуча қатӣ, ҳам мондагиша трайфл мекунам духтарам. барое ки чанд қабат ҳавас карди сабад худам бикунам, айли гуфтам ҳамин боқимондаи бисквита трайфл мекунам. кремам бисёр буд, крем зиёди када буд. ин сливки ҳам хе сливки ба маззаи ай молочный радостай духтаро. ма ира ай релакс харидам. релакс дам хе ним килоҳа кардаги дар хели қитичаҳо мефурӯшанд. молочный радост навистагиай қаймоқаш болош дам қаймақ молочный радостай беҳад маззаш ба мазза, ранги ҳами чия петмол, маззаи петмол дора. ма чанд бор шудай ҳам мегирам, махқулм шудай. ина духтаро бинен дарунашда ма олучаи бедона замаражуват мекунам ҳар сол. беҳад и шоколадни бисквита ба мазза мешава, хе кисла сладкӣ мешава. шумо метавонед ки ай ҳамин тайёр кунед. ин 1 намуд ширинии духтаро метавонед ки барои ягон ҳар рӯза хӯрдан, барои як меҳмон я ида тайёр кунед. ягон маъракатон дастархони шуморо ҳам хел хушрӯ мегира, багатӣ мегира, ба баракат мешава. бинед ман ҳозир кам таракша тайёр кардам ай пирожни. боз зиёди пирожни бо ҳам хеле тайёр кардагиём ҳастай духтаро. як дар ҳамин тарелкаи ма ҳамин қаш ҷо гирифта. боз зиёдиш хеле дига бо ҳамин қайдига ҳастай. мондагиша ҳамаша трайфл кардам. ҳоз трайфлам духтарам тайёр кардагия нишонтон метиҳам. трайфл ҳамин чӣ хела 1 қабат крем, 1 қабат ҳамин крошкаи ҳамин бо 1 қабаташ вай олуча. хай чӣ мевай боша меша, клубника ҳам боша меша, банан ҳам боша, банан қати ҳамин шоколадни бисквит ба мазза меша духтаро. варианти беҳтарини банана. ман олуча қати кардам. малина қати ҳам мешава. ай ҳама ба маззатар олучаву бананаву клубника қати мешава. анаи трайфли духтарам тайёр кардаги ҳавас карда гуфтам майли хай тайёр ка. иҷада баъд шаб тайёр кардак. саҳар ма гирифтам, да холодильник монда будам, питатса кадай. ина кофе кати завтрак мекунам. бо ҷа иқа олучаи вай замаражвини доштам. вай кардам компот карда будам, свежи компот кардам. гуфтам завтрак да хай кӯдако компот бихӯранд. ма кӯдако да кофе наметиҳам духтаро завтрак да. иҷа бо як рӯзи дигар ай духтаро влоги ма бе музика шидестай. бисёриҳо мегӯянд музика намонен уболай. хай ман нашида мемонам духтаро, музика мемонам. хай музикое ки бисёр намемонам, видеома то охира музика намекунам. хай влогам бо бе музикаи бадам хе бемаънии хиёлам ки ороми бад мегзарад. чӣ хеле нашидам кам кам мемонам духтаро. просто ҳамин чӣ хеле бо таби дили шумо шава мегум видеоҳо. иҷада ғуроҳоро гуфтам бенишонтиям. ин ғуроҳои олуай ҳамин хе туршаки ба мазза. ҳай да ҳавли ҳеварм иҷа рафта будем, ош кардем, оши садақа када будем духтаро. иҷа оша ҳозир ҳам навор кадестам, ҳам гуфтам бея ҳаворо нишонтим. иҷа борон боридагӣ буд. заминора бинен иса гули қоқуф биромадай. иса ҳаво тоза бо ҳаво кушодай. баъди борон чӣ хеле ҳаво кушоя софай. дар иҷа ош процесси ош рафтистаем. гуфтам бе як навор кунам ки ҳамин чӣ хеле оши алови хаяк номери якай ҷои хича дора. 100 дар хонао мо мекунем. вай ба чени ош намебироя. ин маззаш ба хичай бӯи дуд мекуна, бӯи чӣ хеле
ба маза мекунада. Хай бинен иҷа повар мардаки май духтаро мардак мамҳо амихе поварӣ мекуна. Хонада намекунава амихали оши бисёра мекуна хидмонда фақада ҳеҷ ки намекуна фақат да хона ами хидмонда мекуна. Оши ҳами бисёра ба маза мекуна. Ина бинен чӣ хел аввал чиша андохтем баъд нахча. Баъзеҳо нахта дар равғанаш меандозанд, мо хеле намекунем. Инами зирбаки ош ҷӯшидестая. Ман аминҷа ёрдамчиам, ҳамаи чизҳоро тайёр карда овардестама. Повра ғам намедем, повр фақат андохтестай дегда. Раҳмат духтаро барои суханҳои нағз, барои дастгирӣ, барои ҳамае ки суханҳое ки менависен дар WhatsApp суроғ карден. Ҳолиам бинен ҳамхи мазам нестай, овозом гирифтагия. Ҳамин чанд қашид мазам нестай духтаро. Ҳамин ҳисоб натонистестам видео када видео сёмка кардаму монтаж када парфта натонистестам. Бо ҳамихи қиртақдар шудам, бо ҳамин мазам нест беҳад слабишдаги. Ҳамин ҳисоб натонистам ки тез бурорум видео. Кӯшиш мекунам барои шумо навор кунам, мотиватсия шава. Раҳмат ба ҳамае ки суроғ карден, комментарияда навистен, бо ҳами WhatsApp-ам менависен. Як ҷаҳон ташаккур. Хирсанд мешавам ки одамои дилсоф, одамои хубам ҳастае ки суроғ мекунанд. Ман мисол ҳичи намешавамшон, лекин дилошон ки софай, ёд мекунанд ки омӯхта шудагиян. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. дастгирӣ мекунен. Иҷа ош тайёр шуд. Оша бинен чӣ хел дона дона омадаги. Ҳамин як секрети ошама бугумтон духтаро. Равғанша бисёр андозем. Майлу баъди ош равғанша мегирем, лекин ҳамин равғани бисёр худаш уже ба маза мекуна оша. Бисёр повроро аҳамият медодам, равғани ошон беҳад бисёр. Иҷа ҳам зағирам дохтагем, ҳам зовутам. Руғани пахта қати бо ҳамин ош ба маза мешава. Духтаро буда иҷа хонума тайёр дорум. Хонумаи капуст, картошка намхайр борика реза мекунам дар розак. Ба гӯшт қати бо камтар думба резаш кардам. Хай нахоҳем намеандозем, барои ки мода маъқула ба мазаш мекунада. Баъд вай кардам шози гӯшташ камтар буд, бо қайрига гӯшт реза кардам. Ози ай болош чӣ мекунам? Ози гуфтам дига аралаш накунам. Вақте ки хамира тинак мекунам, он вақт аралаш карда баъд дар болои хамир мемонам ша. Хамира тинак мекунам, дар хамир бо равған мешакам. Иҷа равғана тайёр гирифтам будам. Ба шотка равғана мешакам, баъд фарша мерезам. Ами начинка тайёр карда гира. Гӯштане ки реза кардам кем хе реза ваяйда хушрӯ мебиёя. Беҳад ба маза мешавад. Дар канали ман бисёр рецепти ҳамин нахостум ҳамаи ира бо сёмка кунам. И повторно ба повторно фақат я рецептои ҳамхали мешада. Ман и халиёра бисёр чанд соли ки ҳамин канала пеш мебарам, фақат мепартом рецептиш қати. Инами дафъа якмин бора ки ҳамаша напартам духтаро. Намчиша нишон метем хамириш да об, намак, орд мегирем. Подписчикои нав ки кадоме ки мехоҳанд видеош ҳаста духтаро дарои хонума навистагиам тамошо кунен. И авашной шада мисол мешава ки гӯшту пиёз қати мекунӣ, лекин ки вай ранги хиёл мекунам манту мешава. Ма гӯшту пиёз қати мантура мекунам, ба маза меша. Урам ҳамин маза мешава. Аура хали ё кадугӣ мекунӣ, ира ранги хонумаи кадугӣ ё алафӣ ё ини хали авашной, и ба маза тарайда. Хаба кӯдакомам нағз мебина, и капуст я намуд ба маза меша мепаза. ҳам хе капусти свежи буд, савзак бинӣ хе бар чӣ хе савзе маълум айна. Капусти савзаки хушрӯ буд духтаро, свежи, ягам я майда буд, ҳамаша реза кардам. Чанд қайшава гуфтам хе свежи бо ба маза мешавада капусти навкати. Инам хе духтаро золара тинак мекунам. Золамам гирифтагиам, нишонтон тим зола. Ина духтаро дитта хамири чӣ гирифтам. И якташ гӯё ки калон калон мешаванда, 4 талис пур мешава. Дита зола гирифтам. Шӯрак мегирем, об, намак, орд, тамом, дига ҳеч намеандозам. хонумада ба маза мешава. Ҳай бо тайёр шуд нишонтон метем духтаро.